С ума сошли, что ли? Это был пранк. نه رویم رو میده کردم نه هیچ جواب. زن مرد می شود، مرد زن می شود. با من این چونین مرد در کار نیست. یعنی عروسی بومژ میشوید. بله چرا نه؟ وای پولی من رو دوست می داشت. پول تمام شد، عشقم تمام شد. فقط پولدارا میتونن صاحب زن شوند، صاحب شوهر شوند. نه؟ عروسی من نمیشه. در شهر خونه داره یا نه؟ من بچه باز نیستم. گریه را بس کن، گریه به چشمات نمیاد، دروغ حرفات زندگی ما دادی به باد. شرکتی صوفسودو بخشیده به ماهی شریف رمضان 20% تخفیف اعلام میکند. доруҳои алҳадая ба намуди капсула ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад пешниҳод менамоям ки барои нест кардани кирп ва баровардани ришу мӯи сар агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед ки фарбеҳ шавед пас аз доруҳои бца протеин ва генерҳои софсавдо истифода баред. доғҳои сафедии пӯст ва хубтар кардани биноии чашм кӯмак мерасонад. даставка ба ҳамаи шаҳрҳои русия, санкт петербург ва офисҳои калони ширкат қарор доранд. аз номи канали меҳроб про нависонед, заказ кунед ва тахфифи иловагиро ба даст оред. бо як ҷаҳон салом, бо як ҷаҳон роз, бо як ҷаҳон паём, бо як ҷаҳон меҳр омадем бо барномаи ошкоро. тамошобинони азиз, аллакай пай бурдед ки мо дар куҷо қарор дорем. мо дар толори мебели эмбавуд қарор дорем. азбаски барномаи мо ошкоро ном дорад ва мо даъват намудем як хонуми бисёр ҳам қашангу зебо ва шумо худ аллакай медонед ки миҷгона ҳакимова дар барномаи гапгапшоу аллакай меҳмон буданд ва имрӯз посух ба комментария онҳоро интизор аст ва биёед миҷгонаро якҷоя хушомадед мегӯем. салом алейкум. раҳмати калон барои даъвататон. маро шинохтед? бале. баъди бусидан баъди бусидан миҷгонахон яъне ки дар ҳамун қолаби дили худ номи маро муҳр заданд ва имрӯз фаромӯш накарданд. тамошобинони азиз, ин ҳазл аст чун дар моҳи шарифи рамазон қарор дорем ва инак миҷгонахон дар барномаи ошкоро қарор доранд ва биёед ҳамон суолҳои коғазпече ки шумо дар таги комментария дар фейсбук, дар инстаграм ва дар ютуб навиштед, мо инҷо ҷамъоварӣ овардем ва аз миёни ҳамон қадар суолҳо беҳтаринҳояшро интихоб кардем ва миҷгонабону посух мегӯям. омодаед? бале. суоли якум чунин аст. миҷгона баъди барномаи гапгапшоу бисёриҳо шуморо духтари ҳамадон ва актрисаи бомаҳорат баҳо доданд. ҳатто хоҳиш карданд ки бо рустам азимӣ нақш бозед. бо ман нақш мебозед? бале чаро не? агар филм ошиқӣ бошад ё ки филми ғамгинӣ бошад вобаста ба характери филм шумо нақш мебозед? омода ҳастам. агар дар рафти филм арӯси рустам бимирад шумо ин нақшро ба ӯҳда мегиред? бале. пеш аз ин дар дигар нақшҳо намурдам, ин дафъа мемурам. ҳеҷ гап нест. аз ишқ ҳамагон мемуранд. яъне қабул доред? қабул. тамошобинони азиз, мо ваъда медиҳем ки рӯзҳои наздик филми ошиқонаи мо ҳоло ном намондем ҳамроҳи миҷгона мебарояд ва дар филм миҷгона не балки ман худамро дар дарё мепартиям ва қотили ишқ мешавам. саволи дигар чунин аст. рафтӣ нагуфтӣ ман ёре дорам, дар шаҳри мардум ғамхоре дорам. мувофиқи талаби мо бачаҳои россия, миҷгонахон ҳамин 4 мисра сурудро бисароед. рафтӣ нагуфтӣ ман ёре дорам, дар шаҳри мардум ғамхоре дорам. мувофиқи талаб сароидам. аҳсан. ман фикр мекунам ки суруд писанди анамон муҳоҷирое ки суол доданд омад ва хушқабул мекунанд. суоли дигар чунин аст. як ханда куне гул лаби хандоната садқа, эй ғунчадаҳон зираи дандоната садқа. наоз кунам. шумо низ васфи ман ягон 4 мисра суруди ошиқона месароед? аз фаридуни хуршед маи гандара оли ганда ёд мекунӣ. яъне ки ман шуморо ёд мекунам. бале. мутмаин ҳастед? бале. баъди он бусиданои шумо албатта манро ёд мекунед. беҳтарин. миҷгона чӣ гунае буд ҳамон хел истодааст, навиштааст як занак. мебахшед. ин зан менависад. миҷгона чӣ гунае буд ҳамон хел истодааст. дар кинои иштибоҳ 10 сол пеш
чӣ гунае буд дигар нашудааст. Сабаби ҷавонии Миҷгона дар чӣ бошад? Якумаш ин филм соли 2005 нақш бозида будам. Яъне 15-16 сол пеш. Бале. Ҳамагӣ чанд сол доште? Ҳамагӣ 16 сола будам. Оҳо. Сири ҷавон мондани ман нест. Ҳар як санъаткор намедонам аз сабаби чӣ бошад, ҳамашон ҷавон мемонанд, ёш мемонанд. Сирашро албатта ҳамин бошад. имрӯз духтарони ҷавон барои зебо кардани худ лабҳояшонро ботекс мекунанд, аз сӯзандаруҳо истифода мебаранд, рӯҳҳояшонро калону майда мекунанд ва ҳатто мӯи сарашону танашонро дигар мекунанд. Миҷгона ам аз ҳамин унсурҳо истифода мебарад? На. То ҳол ягон на рӯямро майда кардам, на охи ягон ҷомро майда накардам. Зебогии манро мардум бояд баҳотиям. Ман то ҳол косметикаамро кам истифода мебарам. Тамом? Ҳамчун дигар ҷавонон. Шояд зебогии шумо аз настрояниеи шумо вобаста аст. Бале. ғамгин намешавед? Ғамгин мешавам доим кам хӯрда кам. чарица карда гаштан намехоҳед? Не, ғамгин мешавам кам кам. Кам дар кадом хотир? Дар он хотир худ ба худ. Яъне ки ишқи рафта, ишқи ёри рафта. хиёнаткор, Бале. бусаҳои Рустам Азимӣ. Ҳамон гапҳои шумо ки пулро дӯст медоштастро худамро не. Барои ҳамин бисёр ғамгин мешавам. Ташаккури зиёд Миҷгона бону. Ин як ҳазл аст. Тамошобини азиз, боз сахт нагиред, ҳақорат накунед. Ва саволи дигар чунин аст: дасти духтари номаҳрамро бусидан гуноҳ аст. Менависад як домуло. Рустамо сах аст, шумо диламон монд. Чаро ин корро кардед? Ба ин суол шумо посух мегӯед ё ман? Мулло бачаҳо аз ноҳияи рашт менависанд. Шумо посух чиед? Чаро дасти манро бусидед? маъқул шуд бусидам. Форид ма ба қавле бусидам. Ин ягон ҷои вай нест. Ба фикри ман инҷа ягон гуноҳ нест аст. Ин албатта дар хориҷа чӣ гап занам, дар хориҷа любой кас любой занро мебинад, салом алейк мекунад, дасташро мебусад. Ин як комплимент аст. албатта тамошобинони азиз ногуфта намонад ки ману Миҷгонахон муддати 10 сол аст ки дӯстони ҷонӣ ҳастем ва мо ҳарду як донишгоҳро хатм кардем ва худтон медонед ки байни дӯстон ҳама вақт ҳама чи откритӣ мешавад ва ман тавонистам ки дар ҳамин барнома нишон диҳам садоқати дӯстии худро. ба ҷуз дӯстӣ байни мо чизе нест ва эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳар хел гапҳо нисбати мо равона нагардад. Бале. дар ҳақиқат 10 сол шуд. Зиёд? ҳатто зиёд будам. Ҳатто зиёд. шумо бо лексус меомадед, бо очкиҳои дакаданг меомадед, мефаромадед. Ман он вақт аз дасти шумо гирифта хеле мефаромадам. хеле ҷавон будам. ҳатто маро телех мегуфтанд, телехи Миҷгона ҳастӣ гуфта суол медоданд. ин хеле ҳолатҳо бисёр буданд. Бале. агар аз ҳаёти гузаштаи ману Миҷгона ёдовар шавем, соатҳо бояд нақл кунем. биёед дӯстони азиз, гапро кӯтоҳ мекунем, суоли дигарро мехонем. мара ба шавҳарӣ қабул мекарда бошад? гандаи бад маъқул шид. менависад як нафар баъд аз тамошои барномаи шумо. Ба шавҳар дидан дар кор, шинохтан дар кор. яъне ки қаду қомату зебогию ҳам ҳамин рол мебозад. Зебогӣ бар ман ин дар ҷои аввал нест. Бояд дили одам тоза бошад, мард бошад. имрӯз як бомж метавонад дили пок дошта бошад, ишқи пок дошта бошад ва биёяду пеши пои шумо афтида изҳори муҳаббат кунад. қабул мекунед? чун шумо мегӯед зебогиаш ба ман рол намебозад. Бале. яъне арӯси бомж мешавед. Бале, чаро не? ҳатто ваъда Чаро метавон. ҳозир дар вақт фақат пулдоро метавонанд соҳиби зан шаванд, соҳиби шавҳар шаванд, не? аз байни сарояндаҳо якта сароянда ҳам метавонад ки арӯси бомж шавад. Бале, чаро не? мо ваъда медиҳем ки ҳатман дар рӯи обложкаи барнома менависем ки Миҷгона арӯси бомж мешавад. саволи дигар чунин аст: Миҷгонаро зани сеюми ким кадом як марди доро мегӯянд? Ман зани ягон кас набудам. На зани якум, на зани дуюм. арӯсчаи ягон нафар набудед? Арӯс? Будам.
جستجو کنیم فهمیم چی бале кобе دلتون پر است бале عروسی من نمیشه дар шаҳр хона дорӣ ё не نه ранги кинои истибо буд اجاره میشینم در کانال مهرپرو не дар шаҳр хона надорӣ маро гирифта ба куҷо мебарӣ از بس که گرمی شده ایستاده است تابستان شده ایستاده است میریم با یگان کوه صحرا на намешавад дар он ҷо свет нест об нест سوال دیگر چنین است میگویند که تیز تیز کاولر عوض میکنید راست است не гап дурӯғ не не راست است دروغ است не дурӯғ аст تو امروز نبودن یگان جوان پسری که سوری محبت کرده باشند изҳори муҳаббат از موی سر زیاد است аз мӯи сар зиёд аст аммо намедонӣ он рост аст ё дурӯғ дар ҳозира замон ишқро ба пул мехарӣ یعنی امروز عشق بچه ها همش پولاکی شده گیان пулакӣ аст شما ثروتمندید каме با همون خاطر جوونا با شما بسیار میچسبند مینویسند бале اگر لازم باشه ҳатто буд як ҷавоне ки ман фикр мекардам ки вай манро дӯст медорад аммо вай манро дӯст намедошт вай пули манро дӯст медошт пул тамом шуд ишқам тамом шуд آخران اسمسی که از طرف جوانان ناشناس به تلفن شما اومده بود و در یاد شما ماند چی بود шеър менависанд бисёри вақт дар чашмои ман ошиқ мешаванд با ورزا با رومیت و نورک و на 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 دعوت نمیکنم на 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 اگر دعوت کنم намеравам аввал модарам меравам баъд ман شما گفته بودید که با بله. کجای روید قدم به قدم مادر میروید نه бале دل مادرش رو یابو دخترش رو گیر پس این شیعه رو پیشه کنید و از پس میجگانه شوید тамошобинони азиз саволи дигар чунин аст миҷгона бачабозӣ шуғули дӯстдоштаат аст ё мефората ки бачаҳо кати ҷурагӣ када гардӣ ман бачабоз нестам чун як нафар навиштааст ки бисёр мебинам бо бачаҳо дӯстӣ мекунад ва кадом маърака чорабиние бинем ҳамроҳи бачаҳо меравад чаро бо духтарҳо дугонагӣ намекунаду ин мено қати бачаҳо ҷурагӣ мекунед ман дугона дорам аммо дугона дорам як то дуто аст бисёри вақт ман ҳамкорӣ дорам бо бачаҳо бо тамом унҷа ягон ба ғайр аз ҳамкорӣ дигар ягон чиз вуҷуд надорад мобайни мо шумо ба дӯстии зану мард боварӣ доред бале ҳаст аст яъне ки мо 10 соле ки дӯстӣ дорем аз ман ягон аксулъамал ё ки ягон чӣ нолозим дидед на ба ҷуз даст бусидан бале ташаккури зиёд миҷгонаро ман нағз мешиносам ин арӯси тенҷак буд лексус додан қабул накард маладес ин суханҳо чӣ маънояш ба ман лексус додан бале ба ман модарам лексус дод ба ман то ҳол ягон мард на танҳо лексус он тараф истад ман аз ягон мард ҳатто сақичро нагирифтам ҳатто як сомон пул бале чаро имрӯз духтарҳои маккора ҳилагар бениҳоят зиёд ҳастанд хафа нашавед духтарҳо ман 5 баробар нест аксарияташро дар назар дорам барои пул шуда тамоми корро мекунанд чаро миҷгона аз он духтарҳо ақиб мондааст мумкин манро модарам тарбияи дуруст додан барои ман пул дар ҷои аввал нест агар ман $200 акисам барораму тарафи шумо мехел кунам ба пул нигоҳ мекунед ё ба чашмони ман ба чашмони шумо чаро ба пул не пул ин чирки даст аст имрӯз ҳаст пага нест кайфияти дурӯза чӣ мешавад дурӯза ин мегузарад бояд ҳар як одам ояндаашро фикр кунад ташаккури зиёд беҳтарин посух додан тамошобини азиз фикр накунед ки ман бисёр як бачаи кунҷкоп ҳастам бачаи хира ҳастам вале ман мехоҳам он чизе ки дар дили миҷгона аст онро пешниҳоди шумо созам ва бинед ки посухи бисёр ҳам хуб додам аҳсан саволи дигар чунин аст парвина шукурлоева ба шумо чӣ мешавад парвина шукурлоева дӯсти ман аст дӯсти наздики ман аст мо бо парвина якҷоя калон шудаем он ҳамчун
мо ҳамдигаримона сис гуфта садо мекунем. Систер ин ба забони англисӣ апа аст. барои мо ҳамчун апа барои ман аст, ман ҳамчун хоҳар барои ӯ ҳастам. яъне 24 соат шумо замоне бо ҳам якҷоя будед ва имрӯз ҳам ҳамин хел? бале. парвина оиладор, соҳиби зиндагии хуб аст? бале, соҳиби 2 фарзанд аст, соҳиби як писарча. шавҳараш намегӯяд ки бисёр ба хонаи мо меоӣ Миҷгона? на, манро ҳамчун оилаи худашонро қабул карда. ташаккури зиёд. саволи дигар чунин аст, шуморо духтари Мунира Ҳакимова мегӯянд, рост аст? бисёриҳо ин суолро дар таги шаҳри видео навиштанд. на, Мунира Ҳакимова модари ман нест аст. модари ман тамоман дигар инсон ҳастанд. бо саҳна, бо санъаткорон ягон вобастагӣ надоранд. чӣ хеле ки ман Ҳакимова ҳастам, он касам Ҳакимова ҳастанд, шояд аз замин ҳисоб фикр мекунанд ки он кас модари ман ҳастанд. рӯҳашон шод бошад. ман он кас устоди мо ҳастанд. ман Мунира Ҳакимоваро хеле дӯст медорам, ҳурмат мекунам. хеле ғамгин ҳастам ки имрӯз дар байни мо нестам. ташаккури зиёд. як табассум бикун ки барранда об шавад, менависад як ҷавон. шояд дар камера табассум кунам ки он ҷавон об шавад. беҳтарин посух. марҳамат. тамошобинони азиз, аз баски суолҳо бениҳоят зиёд ҳастанд ва намехоҳем ки Миҷгонаро хаста созем ва биёед як бозӣ мекунем. биёед месанҷем аниқтараш ки Миҷгона то чӣ дараҷа дугонаҳояш гапашро мегиранд, ҳурматаш мекунанд, иззаташ мекунанд ва аз пранги кӯтоҳмуддати мо биёед ҳамроҳӣ кунед ва ба дугонаи беҳтарини Миҷгонабону занг мезанем. чӣ ном доранд дугонаатон? муқаддас. ва муқаддасбону занг мезанем ва мебинем ки дар ҳақиқат Миҷгонаро ҳурмату эҳтиром мекунад ва ё ки намешиносам мегӯяд, яъне дар рӯзҳои сахтиаш. ин танҳо як пранк аст ва худо накунаду ин ҳодиса рух надиҳад. алло, салому алайкум. мебахшед, телефони Муқаддас? ман аз ҷои ҳодиса занг мезанам. рости гап, ман таксистам. ҳамин ёз як ҳодисаи фоҷиавӣ шуд. мақсад ҳамин Миҷгона Ҳакимоваро мешиносед шумо? Миҷгона дугонатон буда? боз ин кас рости гап вазъиятешон беҳад вазбин аст. мо ин каса беморхона овардем Медгарадок. рости гап тамоми ҷойшон шикастагӣ хун аст. садама кардан дар маҳаллаи 46. ҳамин рости гап, шумо агар донед метавонед ягон наздикаш бошед биёед пеши мо. балисаи Медгарадок. шумо Миҷгонаро мешиносед? чӣ мешавед ав? хоҳараш мешед? хонаводашона хавотир накунед шумо. яъне ки шумоз меоед? бале. алло. мукич. Вы с ума сошли, что ли? Это был пранк. Знаете, со своими пранками ин буд як санҷиш, яъне ки як шарти барномаи мо буд ки ба хотири фароғати шумо барои хушҳолӣ гардонидани шумо тамошобинони азиз, мо тавонистем ҳамроҳи Миҷгона нақш бозем ва бибинед ки чӣ қадар дугонааш буд, дӯсташ буд, касе нафаре буд ки ҳурмат мекард, иззат мекард ва хост ки сари вақт расида ба Медгарадок биёяд. ва шукри худо, Миҷгонахон хуб ҳастанд. Муқаддас аз мо наранҷед, хафа нашавед. вақте барномаи моро тамошо мекунед, дашном ҳам накунед. ин як бозӣ буд, санҷидем мо шуморо. худо мегӯям ки ба шумо чизе нашавад. ташаккур. саволи дигар чунин аст. мувофиқи талаби мо мардуми ғариб як рақси аз ҷои хеста мекардед ки бисёр ошиқона бошад. розӣ ҳастед? бале. کنم چیکار کنم ناز بدن گیجرالا آهای کنم چیکار کنم ناز بدن گیجرالا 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 خانم گیجرالا
آهای کنم چیکار کنم ناز بدن گیجرالا آهای کنم چیکار کنم ناز بدن گیجرالا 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 خانم گیجرالا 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 чунин аст суруди лубои сарояндара ба тарзи мимикаи худ дароварда сароед агар метавонед خوب شد. меравем بی تو گل وا نمیشه دردم دوا نمیشه عشقای پرخون من هیچ وقت دوا نمیشه بی تو گل وا نمیشه دردم دوا نمیشه عشقای پرخون من هیچ وقت دوا نمیشه اخمو تو وا کن اخم به چهرت نمیاد گریه را بس کن گریه به چشمات نمیاد دروغ حرفات زندگی ما دادی به باد اخمو تو وا کن اخم به چهرت نمیاد گریه را بس کن گریه به چشمات نمیاد دروغ حرفات زندگی ما دادی به باد дар воқеъ қоил бояд шуд зеро миҷгуна метавонад дар кадом шарт дар кадом саволе ки мо диҳем посух мегардонад ё ин ки рақс мекунад ва ё ин ки суруд мехонад на ҳар ин қобилиятро сарояндаҳои дигар доранд ва мо аҳсан мегӯем ба миҷгуна ҳакимова تشکر زیاد. миҷгуна хон саволи дигар чунин аст хаста нашудед نه барои чӣ сагу пишакро дӯст медоред бо сагу пишак зиндагӣ кардан барояд чӣ сир дорад پیشک رو نه اونقدر لیکن سگ رو به حد دوست می‌دارم. ба кадом хотир سگ دوست یخی است. یگان وقت سیر و اسرارت رو نمیگوید. همه وقت درباره تو است. саволи дигар аз ҷониби як мухлиси ашадии миҷгуна омадааст миҷгуна агар жан-клод ван дам ва ҷеки чан якбора пешниҳоди издивоҷ намоянд ишқи кадомашро қабул мекунед یگان تاش رو. чаро жан-клод ван дам як спортсмен мард ҷеки чан боша суряк ҳама кор аз дасташ меояд чаро шумо ишқи яке аз онҳоро қабул намекунед کمی مردی خاکسارتر باشد به من پسند می آید. من نمیخواهم که شوهر آینده من یگان ستاره باشد. میخواهم که یک انسانی عادی باشد. чун дар роҳрав ё ки гузаргоҳҳо меравам ҳамагон ба ман мегӯянд ки акаи рустам шумо инсони хоксор ҳастед бисёр бачаи нағз ҳастед ман намешавам чун хоксор ба шумо писанд ку ما دوست هستیم. аҳа набояд ба дӯстӣ хиёнат кард بله. мо ин дафъа қоидаву қонуни барномаро риоя мекунем ва намехоҳем ки ба иззати нафси шумо тамошобинон бирасем як гурӯҳ бачаҳои кӯлоб аз шаҳри самара менависанд миҷгуна дар барнома гуфтааст ки англичанро ба шавҳарӣ қабул мекунам чӣ мо магар мурдаем ки англичанро интихоб мекунам чаро тоҷик бачаҳоро неву махсус хориҷиро интихоб мекунем не чуба мардуми кулоб данғараро ра мегирам онҳо ба сиёсат ҳастанд ба ман хеле маъқул аст Чӣ хел ба марди ба сиёсат? сиёсат бошад яъне ки лаҷуми яъни занҳое ки бисёр гап мезанандро кашида ба рамкаи одамгарӣ дароранд ҳамин хел шумо ҳамин хел мардум мехоҳед бале намехоҳед ки дастари шавҳартон зур бошед на чаро бояд зан аз мард каме фарқ кунад имрӯз занкалонӣ миёни ҷавонон бисёр муд шудааст бале аз кадом ҳисоб аз ман фикр мекунам ки аз ҳисоби он аст ки бисёри бачаҳо хеле ки гап мезананд альфонс ҳастанд аз ҳамин ҳисоб зан мард мешавад мард зан мешавад
ба ман инчунин мард дар кор нест. Ман мехоҳам ки марди ман мард бошад. 10 соле ки бо ту дӯстӣ дорам, ягон бор дидӣ ки ман чашм ба кисаи ту ё ки ба сумкаи ту ба пули ту духта боша? На, Яъне ман метавонам марди ҳақиқии ту шавам? на. Чаро? Мо дӯст ҳастем. Фаромӯш кардам тамошобинон азиз, дар воқеъ мо дӯст ҳастем. Дӯстои ҷонӣ ҳастем. ин буд барномаи ошкоро бо як хонуми бисёр ҳам хушгуфтор, хушсухан, оне ки бо рақсҳои ҷолибаш, бо суханҳои ҳозирҷавобияш, сухандонияш тавонист ки боз ҳам барномаро зеботар гардонад. Миҷгона Ҳакимова меҳмони барномаи мо буданд. Дар охир чӣ пайғоме доред ва чӣ суоли тамошобини мо шуморо нороҳат кард ва чӣ суол писанди дили шумо буд мегуфтед? ман аз ягон комментҳои онҳо зиқ нашудам, аммо хурсанд шудам. Ташаккури зиёд барои барномаи шумо. Ташаккур ба мухлисон ки бисёр шух ҳастанд. Ман мардуми шухро бисёр дӯст медорам. Ба ҳамаи тамошобинон мехоҳам моҳи шарифи Рамазон муборак бошад. Ба шумо саломатӣ ва тамоми хушиҳои зиндагиро таманно дорам. ташаккури зиёд. ин буд таманниёти миҷгона дар моҳи шарифи Рамазон баҳри шумо тамошобинони азиз. Бо шумо дар фарҷоми барнома хайр мегӯем.